Рӯзатон ба хайр ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. Дӯстони азиз, ҳамин саҳар нами рӯзи чорум соати 7:12 ба мора смс омад ки ай ютуб ба мора смс омад ки ай сабабҳое ки стансияи намедонам ҳамин Россияра Европа ман кадай монетизатсияша куштай, барое ки вақте ки шумо рекламаи моро тамошо мекардед, ба мо як чӣ фоида буд? Анамура куштай дига агар ки шумо тамошо кунед рекламара куштагия реклама наметия, мода доход намешава. Мо аз ютуб пул гирифтан наметунем. Анаки агар ки одамое ки ай тарафи Европаан тамошо кунанд ягонташ, мо метавонем ягон копейка бигирем. Лекин инам хеле хат омадай ба мора, инам хеле на амир агар кадоме ки чай мехона мебина ба мора ам хеле хат омадай. Баъд инаиҷа фарик навистак нами чида бугем менависанд. мо аммо вақте ки ягон проблема мешавад дар чат ба ҳамо чӣ гап мезана фарик. Нами нигоҳ кунед чӣ навистагия ки ҳамин монетизатсияша куштагия. Бо ҳамин хел овозҳо ҳастай ки мумкин ки ҳамин чора дар ҳамун Россия вообще тамоман ютуба удален мекуна. Ютуб ки Америка ютуба удален мекуна, запрешит мекуна. Барои ҳамо агар ки хай яке надидем, яке ҳамутан гум шидем мову шумо, хайр хуш мекунем. Барои чӣ ки ака намедонам ё ки ҳамутая паника ё ки намедонам. Хай ҳозирашта монетизатсияра куштан. Шумо ки медонед ма барои як беҳбудӣ шидани ҳамин оилама ҳамин канала кушодагиём, як доход шавофта кушодагиём. Мумкин дига видео редка буброрум ё ки бупартом. Ҳамин хел хай дӯстони азиз, гапа бисёри бад намекунам. Дар ҳамин ҷо боша бо шумо хайри хуш мекунам. Хай намедонам чӣ гап меша, чӣ гап намеша. Инам хеле ситуатсия шидай, хеле зиқ шидаем моям. Барое ки бисёр одамо зиқ шидаанд. Ба фикрам ки ҳамин одамое ки каналашон навои қак боло шидагӣ буд зиқ шидаанд. Барои ки ҳечиам набоша, камтарак ба мора фоида буд. Ай ҳамиам мондем. Хай ҳеҷ гап не. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.